салому алайкум дӯстон. Баъзе аз шумоён пурсон мешаванд, ки чӣ гуна аз интернет фалон китобро ёбем, ин ё он китобро бо забони тоҷикӣ. Мо тақрибан 1 сол зиёдтар мешавад, ки китобхонаеро бо номи бихон тиҷӣ сохта ва таҳия кардаем барои хонандагон. аз он ҷо шумо метавонед китобҳои даркории худро бо забони тоҷикӣ пайдо кунед. барои ин ба тавассути браузер ба сайти бихон тиҷӣ ворид мешавем. хоб чуноне ки мебинед, дар ин ҷо китобҳои гуногун ҷойгир шудаанд, ки ҳамаи ин китобҳо бо забони тоҷикӣ аст. инчунин гурӯҳбандӣ шудааст ин китобҳо. фарз кардем барои касе китобҳои адабиёт лозим аст, барои касе зиндагинома, барои касе иқтисодиёт ва дигар равоншиносӣ, технологияҳои иттилоотӣ, фалсафа, физика. хулас шумораи зиёди китобҳо, ҳозир мегӯям шумораи аниқашро, 646 китоб бо забони тоҷикӣ айни ҳол дар ин ҷо ҷойгир аст. агар масалан барои шумо ягон китоб зарур бошад ва шумо хоҳед онро тезтар ёбед, дар ин ҷо метавонед аз ҷустуҷӯ поиск истифода баред. фарз кардем мавлоно мезанам, ман ворид мекунам мавлоно, мебинам чӣ мебарояд. хоб чуноне ки мебинед, дар ин ҷо ҳангоми ҷустуҷӯ кардани калимаи мавлоно якчанд китобҳо пайдо шуданд. яъне китобҳое ки вобаста аст ба номи мавлоно абдурахмони ҷомӣ, мавлоно румӣ ва дигар. ҳамчунин шумо низ метавонед тавассути поиск ё ки интихоби бахшҳо китоби лозимии худро дарёфт кунед. хуб, саломат бошед дӯстони азиз. ба канали мо обуна шавед. худо хоҳад аз пеш шуморо видеоҳои беҳтарин оиди илм ва омӯзиш интизорам.